Салом алейкум дӯстон, бародарон, тамошобинони канали Аҳли Ютуб. Хуш омадем ба канали ман, канали Қодиров Сайбарҳон. Бародарон, мо айни ҳол ҳузур дорем дар шаҳри Душанбе. Як бародар гуфт ки ҳами гоҳи фурӯшӣ дорам, ҳамира биё дар канали Парто. Суханашон наифтем, ина омадем бародар гоҳи чорнипёстер. Бениҳоят гоҳи зурай, гусолаш ғнаҷин, ай бақои симинтал мондагай. Гусола ҳафтина гузаштай, як ҳафтина гузаштай гоҳ роси адати шатазанӣ надорам. Айра ҳамашам меҷӯшум, нишонтон метам. ҳамеша дастгириро фаромӯш намекунем. Подписаться, лайк ҷахим, дастгирии шимои пешраи мост. Навори навози сар додадем, у савдо шид раф гоҳи карпат. Бародар мега саҳар бега 10 литр шир мета, мега 10 литр зиёд мета, мега хак солаш 10 та шир гарантия мега. Саҳар бега боло дора мега, то 15 та шир дора мега, 10 та ҳозир боло гирифтам. Бениҳоят гоҳи зурай, адати шатазанӣ надора, як гӯдаки хона меҷӯша. ай навор набуроин, ҳамин навора то охира тамош кунед. Гоҳи хубай. Як гусолчакаш, ғнаҷин, як гоҳ. Адрес Душанбе. Инаи дастафка тарафи Ленский ҳастай мебара метатуна. Суша барда ба хитон мебарин. Ҳам сумша метин мошин миёва. Мошини ма ҳастай, мошини мара медонин. Уна мада занг бизем, мошина ма чӣ мекунем, туғри мекунем туна. Нашод бурданаш. номерои телефони бародарро мемонем. Ҳозир мо ира ҷӯшиданша нишон метем шумо да бародаро. Я адати шатабзанон надорам. ҳар чо чикор бена мошина нишон мекунем. Не чо нишон мекунем, ҳар чо чикор мекунем. ина бардаро ширш дидесен, ина ширшай мо шумо ҳар чорчорша нишон додем ки чӣ хел шир мета, ҳар чорчор чӣ кор мекуна. ина гусолакш, ина гоҳ, бениҳоят гоҳи зурай, як гӯдаки хона меҷӯша. Нашод шатазанӣ ин чизош гарантӣ мета бардар. Гоҳи хичай. Адрес Душанбе, номерои телефони бародар 918 58 16 17 918 58 16 17. ватсап дора, ватсап катиам занг задаи мешава. номерошда занг бизанед, муомила када мета. Нархи мол бародаро 18000 сомон бо арзон мешава. Нархи мол 18000 мондаген бо ягон чи муомила дора. Арзон када метатуна. Бениҳоят гоҳи хубай, адати шатазанӣ надора. Шишам созай. Гоҳ сеюмзояй. Пародаи чорнипёстрай. ина бардаро дандоноша бисёр подписчикҳо хоҳиш карда яки дандоноша нишон битен. ҳамун сабаб дандоноша нишон додем ки ина диёшай нигоҳ дандоноша би чанд қадарай. чӣ хел ки дида будем бардаро дандоноша нишон додем шумода. инаи гоҳам ёшай, гоҳи хубай, гоҳи адати шатазанӣ надора. номерои телефони бародарро медонед. Адресиш Душанбе, занг бизанед, муомила мекунам метатуна. боқӣ дар панои Аллоҳ бошед. Худо нигаҳбонатон. Касб кори ҳаматон дар бароро мехоҳам то навори оянда. Худо нигаҳбонатон. бародаро дар рафти навори бародар фурӯхтанӣ набуд. гуфтум ҳамишам хай буро чӣ кунем. инаишам хай гуфт мефурӯшем. дар рафти навор ҳастай, бо гоҳ ҳастай бародаро, гоҳи фурӯшӣ ҳастай. навор видео набурен, мебинен бо гоҳрам. як гоҳи дига бениҳоят гоҳи зурай. Симинтал ҳастай. ҳозир ман шумода нишон метам. бародаро ина бениҳоят гоҳи зур бо гоҳи калон. бардар хоҳиш кардем ман мирам бо фурӯш. ина якмзой 8 моҳа биғиз. хеле рости адати шатабзанум, адат вообще надора. 8 моҳагӣ биғиз шай.
اینا هیچ شاته نمیزنه بردارو دت شاته زنی نداره ایرم هم نمره بردارن 118 58 16 17 اینجا زنگ بزنید شام نرشه که تیم بردار سودا کنین شام معامله میکنن شام گوی خوبه بهترین گوی همیای میفروشم ایتا اینا بردارو پرودایی سیمینتالای غنو майдаҳак буд амира гирифтага бардора ҳои гусолча буд ира бардар харида нигоҳ кадагаш ина калон кадай ҳашмоа буғзай мегам ман мефурӯшум мақсад як чи расход дошта ҳамура бояд бигира ҳамун ҳисоб фурӯхтесаша зарур модай ҳамирам гуфт хай хоҳиш кардам бифурӯш гуфтим ина ира мефурӯша занг бизанед ҳами бародар кати нақ парша ҳамаша буген и пародаш симинтал ҳами буда ки симинтал гирифта буда ира гоҳи зоидагира медонен хай бародаро ин ай номеро якара гуфтем занг бизанен вазмиш чанд хай напримерно вазми где-то 500 кило вазм доштаи вазми ҳами гов 500 кило зиёдтай бародаро бениҳоят гоҳи зурай ғаноҷини якамзой охи дар пана алло бошен худо нигоҳбонатон касб корам барор мехом то навои роянда دیگه گاو نیست این هم دو تا گاو داره باردار همین هر دشا میفروشه این گاوی زایدگیش گاوی بغض نشان دادیم تو نویرنده